ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор дорем. Дар навори имрӯза дар бораи Муҳаммад Хейбатӣ гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури штат шояд дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Муҳаммад Хейбатӣ ё ин ки персидский дагестанец имрӯз дар ҳаёти худ беҳтарин рӯза ҷашн гирифт. Махсусан ҳамин рӯз оиладор шуд. Дар ин бора ӯ дар саҳифаи инстаграми худ сурати рӯзи тӯйша монду дар тагаш чунин нависонд: акнун дар вуҷуди ман қувваи калони илҳомбахш пайдо шуд. Оила. Ман албатта персидский дагестанец нестам. Ман танҳо перс. Ман эрониям. Аммо бо боварӣ зиёд гуфта метавонам ки кӯдако персидский дагестанец мешаванд. Ман табрикотҳои ҳамаро мехонам ва бо хурсандӣ табрикотҳоро қабул мекунам дар рӯзи тӯям. мо низ бародармон Муҳаммад Хейбатиро бо рӯзи тӯиш табрик мекунем ва орзу мекунем ки доим хонаободу хушбахт бошанд. Дар зери ҳамин видео табрикотона ба Муҳаммад Хейбатӣ нависен. Хейбатӣ ҳамаша мехонад. Хушхабари дигар ба мухлисони Муҳаммад Яқубов. Расман санаи 11 сентябри соли ҷорӣ дар шаҳри Екатеринбург Муҳаммад Яқубов бар зидди Кристиан Пальма барои титули BBC International мубориза мебарад. Рекорди касбии Муҳаммад Яқубов 17:00 мебошад ва аз 17 ғалаба 9 аз тариқи нокаути техникӣ ба даст оварда шудааст. Рекорди касбии рақиби ӯ Кристиан Пальма 31:22 мебошад, ки 7 бо тариқи нокаути техникӣ ба даст оварда шудааст. айни ҳол Муҳаммад Яқубов машқу тамриноша ҳамроҳии яке аз беҳтарин мураббиҳо дар соҳаи бокс Фредди Роуч гузарондест ва умедворем дар оянда яке аз беҳтарин мушзанҳо дар ҷаҳон мешавад. ба Муҳаммад Яқубов ғалабаи дурахшона орзумандем ва дӯстон, дар таги ҳамин видео Муҳаммада дастгирӣ кардана фаромӯш намекунем, чунки варзишгарои тоҷик бародаромон ба дастгирии мову шумо ниёз доранд. ба наздикӣ аз куҷо ба таври мустақим тамошо кардани бокса пешкаши шумо мекунем. ба шабакаи мо обуна шудан, лайк мондану ва албатта зангулачаро шатақати задану фаромӯш накунед, то ки аз видеоролики навбатӣ бехабар набонед. ман бо шумо хайрухуш намекунам, чунки ба наздикӣ вомехӯрем. то видеоролики навбатӣ, хайр.